ислом қодиров имрӯз озодона бо забони хитои муошират мекунад. шунавандаи донишкадаи конфутсий дар назди донишгоҳи кӯҳи металлургии тоҷикистон мебошад. дар чанд марҳилаи омӯзиш забони хитоиро аз худ намуда соҳиби сертификат шуд. мавсуф дар оянда барои мукаммал омӯхтани забон такмил додани дониши худ нақшаҳои зиёд дорад. имрӯз ман мехостам дар бораи нақшаҳои оянда бо дастгирии директорони конфутсий муҳтарам Зафар ва Нусратдин Жен гуфта гузорам, яъне ки ташкил намудани иттиҳоди барои баҳри баланд бардоштани сатҳи дониши забони фикрӣ. дар ин ҷо бо гуфтам мумкин аст ки баъди ташкил намудани ин иттиҳод як ҷамъият ҷоя мешавад. мо метавонем дар вебсайти бичат як вебсайти расмӣ ташкил намоем ва баҳри баланд бардоштани сатҳи дониши забони фикрӣ кӯшиши ғайрат намоем. чорабини бахшида ҷиҳати бо муваффақият ҷамъбаст намудани марҳилаи омӯзиш дар толори донишгоҳи кӯҳи металлургии тоҷикистон доир шуд. дар он устодону хатмкардагон ва намояндаи ширкати муштараки саноати кӯҳии тоҷикистону чин ва як қатор меҳмонон аз ҷумҳурии чин ширкат варзиданд. мухтор фозилзода ректори донишгоҳи кӯҳи металлургии тоҷикистон дар чорабинӣ суханронӣ карда зикр кард ки забономӯзӣ ояндаи дурахшони ҷавонону наврасонро таъмин месозад. яке аз самтҳои асосии самтҳои калидии сиёсати давлатӣ ин соҳаи маориф ва дар дохили ҳамин сиёсати умумӣ дар соҳаи маориф яке аз самтҳои асосии омӯзиши забон аст, хусусан омӯзиши забонҳои хориҷӣ. вақте ки ҳар яке шумо донандаи забон мешавед, ин як калид аст барои азхудкунии ҷаҳон ва тамоми асрори соҳаҳои гуногунро тавассути истифода ва донистани анамин забон шумо албатта маълумотҳои васеи ҷаҳониро дастрас мекунед барои худ ва ҳамчун як роҳкушо аст донистани забонҳо. дар чорабинӣ ба 24 нафар хатмкардагоне ки забони хитоиро омӯхтанд сертификат дода шуд. инчунин аз ҷониби ширкати муштараки саноати кӯҳии тоҷикистону чин барои хатмкардагони фаъол ки дар тӯли 4 моҳ забон омӯхтанд идрорпулӣ дода шуд. жен гентяня директори донишкадаи конфутсий дар назди донишгоҳи кӯҳи металлургии тоҷикистон суханронӣ карда аз имкониятҳо шунавандагонро шинос кард. ӯ афзуд хатмгардагоне ки забони хитоиро дар сатҳи баланд аз худ мекунанд ба ҷумҳурии чин барои омӯзиш ва ҳатто ба кор даъват мешаванд. ҳамасола ин иқдом роҳандозӣ мегардад. дар соли 2017 17 нафар, дар соли 2019 бошад 35 нафар барои давом додани таҳсил ба донишгоҳҳои олии ҷумҳурии чин сафарбар шуданд. аз ин имконият ҳар як шунавандаи ин донишкада мехоҳад истифода барад. Всем руководителям и ко всем за то, что вы нашли время принять участие в нашей деятельности. От имени нашего института конкурс я хотел бы поблагодарить всех за то, что вы пришли. В то время поздравляю всех выпускников с отличием студентов и учеников, которые хорошо изучали китайский язык. омӯхтани забони хитоӣ хело осон аст. танҳо бояд як ба худ ҷалб як интерес пайдо кунем ки то ки шавқ дошта бошем ба ин забон. ана дар он вақт осон мегардад омӯхтани забон. ҳангоми омӯхтани забон шахс ба худ як дунёи навро мебинад. дар оянда ман мехоҳам дар давлати чин яъне хитой таҳсил намуда забони худро ва дониши худро боз ҳам мустаҳкамтар намоям. зафар розиқов директори донишкадаи конфутсий дар тоҷикистон оиди дастовард ва фаъолият дар соли гузашта маълумот дод. барои 10 нафар донишҷӯёни донишгоҳи кӯҳи металлургии тоҷикистон низ идрорпулӣ супорида шуд. гузориши Гулҳаё Камолзода, Наим Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.